Салому арзи эҳтиромот, ҳамватанҳои азиз, ҳамхунои азиз, ки дар кулли дунё ҳастед. Дар паҳлӯи ман қарор дорад раҳбари ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, оғои Дилшод Шарипов. Албатта, имрӯза суҳбати мо оянда тақдири миллиятҳо, ақаллиятҳо, хусусан тақдири қарлуқҳо дар Тоҷикистон аз нигоҳи оғои Дилшод Шарипов, ки як сиёсатмадор ва раҳбари як ҳаракат ҳаст, яъне нигоҳи оғои Дилшода ва тақдири ояндаи миллата аз ҷаноби Дилшод Шарипов хоҳем пурсид. Оғои Дилшод Шарипов, аввалан салому алайкум. Хеле хушҳол ҳастем, ки яъне таклифи моро пазируфтем, рад накардем, вақти қимати худа барои мо гӯем ки ҷудо кардем. Шумо ҳамчун як раҳбар, ҳамчун як ояндаи Тоҷикистон, мисол мо мардуми қарлуқе, ки дар Тоҷикистон дорем зиндагӣ мекунем, ояндаи худа мисол дар ин сиёсат, ки алон дигар сиёсати номаълуму норӯшан дар Тоҷикистон қарор дорад, оянда дар тағйироти сиёсат, ки дар паҳлӯи ин ё он будани мо, мисол гирем, барои шумо ҳамчунон шаҳрванди Тоҷикистон муҳим аст ва барои мо миллияти мо ва мо таъриху тамаддуни мо низ барои мо мумкин бисёр ниёз дорем дар ин чиз. Яъне агар ки оянда тағйир шавад, мо бояд паҳлӯи як инсон бестем, аз он ҷумла ки шумо як сиёсатмадоре, ки як дар Тоҷикистон, дар кулли ҷаҳон як гӯем шаъну шараф ва шинохта ва обрӯ ва умеди ояндаи Тоҷикистон ҳам ҳастем. Яъне ки тамоми мардум гарчанд ошкоро набошад, яъне ки пинҳонӣ ҳам бошад, дар дили худ умед аз шумо дорад, ки оянда ҳамин ҷавонҳо Тоҷикистонро идора мекунанд. Агар ки шумо ва вориди Тоҷикистон мо шумо шудем, тақдири ин миллатҳо аз нигоҳи шумо чӣ бояд бошад? Мамнун, ташаккур. Аввал салом ба шумо астама ва тамошобинони шумо. Хуб, шурӯъ аз соли 2025 дар ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 як дигаргунии ворид фарҳангсозӣ ва баъди омӯзиши солҳои дароз мо ба хулосае омадем, ки мо аз худ шурӯъ кунем ва дар оянда ба мардум пешниҳод кунем, ки ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 мехоҳад, ки дар оянда кишвар кишвари парлумонӣ бошад, на президентӣ, чӣ гуна ки имрӯз аст. Ва ҳамин сохторро мо аз аввали соли 2025 дар мо ҷорӣ кардем ва ба наздикӣ ҳам агар дида бошем, як барномаи ҷадиди гурӯҳи 24 ҳам шид, нашр шид ва пешкаш шуд ба мардум. Ва дар оинномаи ҳаракат омадааст, ки ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 пуштибонӣ аз ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон мекунад, яъне ки фарқ надорад, ки ӯ аз кадом миллат аст, аз кадом ҷинсият аст, аз кадом дина мепарастад, надорад кадом дину оину мазҳаб бошад, муҳим барои моро шаҳрванди Тоҷикистон мебошад. Ва мо хусусан дар масъалаи ақаллиятҳо як нигоҳу назари фарқкунанда аз ҳукумати имрӯза дорем, ки аксарияти ақаллиятҳо дар Тоҷикистон, ки шумо гуфтем, ва миллати қарлуқа намояндагӣ мекунем ва мардуми помирӣ ва дигар миллатҳои хурде, ки дар кишвар зиндагӣ мекунанд, маҳруманд аз забони худ, ба забони худ омӯхтан, фаъолият кардан. Мо дар ин масъала диққати ҷиддӣ медиҳем ва ҳар як ин миллатҳои худро баробар ба миллате, ки бештар зиндагӣ мекунанд, медонем ва ҳамаи онҳо барои моро як ҳастанд, ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон. Ва мо умед дорем, ки дар оянда дар иваз кардани сохтори имрӯзае, ки диктаторие, ки дар Тоҷикистон аст, бо сардории диктатор Раҳмонов, дар оянда дар ин роҳ ба мо ҳамфикр, ҳамназар бошад. Ва агар ки Худо хоҳаду мо тавонем, ки ин режима иваз кунем, иншоалло дар Тоҷикистон як сохтори парлумонӣ ҷорӣ карда мешавад, ки шурӯъ аз раиси ҷамоат, раиси маҳалла, раиси ноҳия, раиси шаҳр ҳама интихоботӣ мешавад. Яъне ки дар фарз кардем, дар як ҷое ки дар як маҳаллае ки аксарият мардуми қарлуқанд, як миллати дигар ки зиндагӣ мекунанд, аз он ҷо як роҳбар аз Душанбе, як одам ки аз дигар минтақа, унҷо таълим намекунад, одами ҳамон маҳалла. маҳалла дар ҳамон зодгоҳ таваллуд шудагӣ аз ҳамон диёр аз байни мардум интихоб карда мешавад ва салоҳиятҳои бештар дода мешавад. На ин ки имрӯз чӣ гуна ки аст, яъне ки ҳама чи раиси вилоят, раиси шаҳр, суд, дигар ҳама то ҷамоатҳо аз тарафи як инсон таъин карда мешавад. Дар он ҳолат ин мардум озод дигар метавонанд ҳамон нафаре ки дар ҳамон маҳалла, зодгоҳ ё ки аз ҳамон миллати худ обрӯ эътибор дорад ва мардум ба он бовар мекунанд, онро интихоб кунанд ва онҳо ҳаққи дар зиндагии сиёсии кишвар ширкат кардану талаб кардану саҳм гузоштан доранд. Иншоалло мо бовар дорем ва умед дорем, ки дар ин кор, дар дигар кардани сохт дар кишвар ва аз байн бурдани режим, ин ақаллиятҳо дар паҳлӯи мо мешаванд. Миллати қарлуқ дар Покистон ва дар Афғонистон ба расмият, яъне дар ҳуввияти онҳо, дар паспорт ё тазкираҳои онҳо миллаташ қарлуқ, яъне шинохташ ба расмӣ. Яъне ин чизам дар Тоҷикистон сурат мегирад, ки ақаллиятҳо, яъне ки ба расмият, яъне имрӯз на ба мо, мисол, қарлуқҳо дар Тоҷикистон, яъне ё узбек, ё тоҷик навишта мешавад, яъне ки миллати қарлуқ расмӣ сабти ном намешавад. Мо ба ин назарем, ки ҳар як миллат, ҳар шахс он миллате ки худаш аст, бояд ки ҳамон нависад. Мисли ки дар Бадахшон мардуми Помира тоҷик менависанд, ки чӣ гуна ки шумо гуфтед, мардуми қарлуқ ва дигар туркзабонҳоро ҳамаро узбек менависанд. Ин ки аз замони Шӯравӣ боқӣ мондааст, ҳама ира айбо ба сари ҳукумати Раҳмонов заданам аз рӯи ҳақиқат адолат нест. Ин аз замони Шӯравӣ буд, як разнарядка мешуду дигар дигар гуфта. Бояд ки ин иваз шавад. Дар ин чиз бояд ки комилан мустақил бошанд, ҳар номе ки худшон интихоб мекунанд, на ин ки имрӯз аз тарафи Раҳмонов чанд номҳои пешниҳод шудагия, ки бояд ки ном ба ҳамин шакл бошад, ному насаб, чӣ гуна миллаташ ном бурдан бояд ки ихтиёрӣ бошад. Нафаре аст, ки мехоҳад ки ҳамон аҷдодое ки ҳафт пушташ буд, имрӯз қариб ки аз байн рафта, ҳамонро боз аз нав побанд бошанд, корёр бошанд ва ҳамон решаву гузаштаи худ ҳеҷ мамониате нест. Ва мо мехоҳем, ки дар оянда ҳамин чиз тамоман озод бошад. Аммо мо мушкилӣ дар Тоҷикистон дорем, ки яъне бисёр аз ҷаҳлияти торих мағзи сари мардум, яъне як тарафе бурдагӣ ҳастанд, ки шояд мардум монеа бошанд, яъне намехоҳанд қабул кардани ин чиза. Бале, дуруст аст. Таблиғот ба шакли ҷорӣ шудааст, ки гӯё ки ба ин ягон хатар мебинанд ё ки аз ин кор як тарафи манфӣ, натиҷаи манфӣ мекунад. Аммо ин бозам ҳамон таблиғот аст. Мо дар ин кор бовар дорем, ки дар оянда ягон монеа аз тарафи мардум эҷод намешавад, чунки яъне шумо қарлуқҳо, фақат фарз кардем, миллати шумо мехоҳед, ки ба забони худтон ҳарф бизанед ё мактабҳо бошанд, ҷое ки ҳамон зиндагӣ мекунанд, дар шиноснома ҳамон миллати худ дарҷ гардад, дуруст, ва ягон ифротгароӣ ё ки дигар забон ки ҷудоиандозӣ, ҷудоихоҳӣ нест. Ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистонӣ ба ин 100% қабул дорад. Як ҳамон меъёре ки ҳаст дар дохили ҳамон, яъне ки худро шаҳрванди Тоҷикистон дониста, шаҳрванди ҳуқуқу бунёд, яъне кишвар медонед, мешуморед, ҳамин бошад, ягон монеа нест. Баъзе дигар масъалаҳое ҳастанд, ки дигар миллатҳо ин чиз мушкилиҳо дар кишвари мо нест, аммо дар дигар кишварҳо дида мешавад, ки ҳамин масъала дар як авҷи ниҳоӣ омода расидааст, ки ҷудоии талабҳо зиёд ҳастанд, сепаратизм. Ҳеҷ чиза мо қабул надорем. Набояд ки дар кишвар ва ақаллиятҳое ҳастанд, ки зиёдаравӣ кунанд ва як ки тарзи фаъолият баранд, ки ҳамин мушкилиҳо пайдо шаванд. Бояд ки дар ин ҷо диалог бошад, гуфтугӯи байни қавмҳо. Вақте ки шумо як фаъоли ҳамин миллат ҳастем, дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем, бояд мардум пеш аз ҳама бидонанд, ки шумо чӣ мехоҳед ва хела хела шумо вобаста аст. Вақте ки суханронӣ мекунед, даъват мекунед, баъзеҳо кашфаҳмӣ мекунанд ё ки дар назари мардум мешавад, ки шуморо ҳамчун сепаратист, як ҷудоиҳо ё як дар оянда, ки барои якпорчагии кишвар зарар метавонад оварда, ё ки дигар кишварҳое ҳастанд, ки мехоҳанд аз ин мисли шуморо истифода баранд, дар вазъияти Тоҷикистонро ноором кардан. Ин гунаам ҳаст, ҳама медонем, ва бисёр абарқудратҳои ҳолатҳоро истифода мебаранд. Медонем, аз ин бояд эҳтиёт бошад ва аз худи мо, шумо, хусусан шумо ҳамчун як лидери бигем, ки дар ин аз ин миллат, аз гуфтаҳои шумо, рафтори шумо, даъвати шумо, муносибати шумо хеле хеле вобаста аст, ки ҳамин дар як ҳолате бошад, ки зиёдаравӣ нашавад ва мардум кашфаҳмӣ накунад. Ва умедворам, ки ҳамон чизе, ки шумо эълон медоред ва худтона ҳамчун ватандӯст, ҳамчун Тоҷикистон ватани худтон медонед, кишвари худ медонед, дар ҳамон доираи ҳамин бошад. 100% ягон монеа мо қабул дорем ва дар ба даст овардани ҳуқуқҳое, ки шумо мехоҳед дошта бошед ва дигар миллатҳо, мо мефаҳмем ва кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем ва ин мустаҳкамии кишвар, якпорчагии кишварро хелам дар як самти мусбат пеш мебарад. Мо умедворем аз ин ва ин гуна мусоҳибаҳо, суҳбатҳо, диалог мегӯям, бояд бошад, то ин ки якдигарро фаҳмем. Баъзе вақт мешавад, ки хусусан шумо, бародар Астана, суҳбатҳо мекунед ё ки дар эфирҳое, ки мегзаронем, баъзе вақт мешавад, ки ба дигар шакл мефаҳманд ё ки тарзи ибораи шуморо дуруст намефаҳманд, ё ки тарзи даъвати шуморо ё ки назари шуморо дар заминам дида мешавад. Ман шахсан пайгирӣ мекунам, мебинам. Аммо вақте ки дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем, аз суҳбат кардан фикр мекунем, ҳама вақт ба як дар ҳамин масъала, хусусан масъалаи миллат, байни миллатҳо бояд ки ҳама вақт як компромисс бошад, бояд ки зиёдаравӣ нашавад, на аз тарафи он, на аз он тараф, чунки метавонад як қадами ноҷо, як сухани ноҷо, як назари ноҷо мушкилиҳои зиёда ба пеш орад. Ташаккур. Бибинед, ки Тоҷикистон имрӯз то номи Тоҷикистон гирифтан, яъне даҳҳо номҳоро ба худ сарзамин дошт, чи аморат, султонат, хоқонот, гӯем ки шоҳигарӣ, ин номҳоро дошт. Бо номҳо инсонҳо мушкил надоранд, ки ин ҳудуд номаш Тоҷикистон аст ё дигар ном аст. Мо шахсан, қарлуқҳо, ҳеҷ мушкил надорем, ки он сарзамин номаш Тоҷикистон аст. Мо шаҳрванди он кишвар ҳастем. Замоне буд, онҷо аморат буд, ки аҷдодони мо шаҳрванди аморат буданд, султанат буд, ки гузаштагони мо шаҳрванди султанат. Ҳамчунон низ имрӯз мо шаҳрванди Тоҷикистон, ҳеҷ мушкилӣ надорем. Мо дар тамоми, яъне ин чиза мо ҳамун ҷисман нишон додем. Дар тамоми мушкилии Тоҷикистон дар ҷанг ҷанг кардем, дар ҳимояи сарҳад ҳамроҳи мардуми тоҷик боз ҳимояи сарҳади худа кардем, новобаста тарафи муқобил, ки гарчанд ҳамхуни мо, аммо барои мо, яъне сарзамини мо муҳим барои истодан. Ва имрӯзам мо дорем ва оянда низ, албатта, ки як созишномае бошад, ки дар чиҳо мо ҳақ дорем. Дуруст аст, ки набояд мо зиёдаравӣ кунем, ки то ки гӯем нороҳатии бародарони тоҷик бошад ё нороҳатии бародарони дигарҳо бошад. Яъне ки мо низ бо ҳамон меъёри дар доираи қонун як ҳаққи инсонӣ дошта бошем. Яъне талаби мо ин аст, ки як миллат бошем, як торихи худа чоп карда дорем, як китоби худа чоп карда. Фарзанде, ки аз бадани мо дар дунё меояд, мо ӯро тавонем, ки ҳамон қарлуқ буданша дар ӯ гуфта ва ӯро бузург кунем, ки ӯ бо ҳамин ҳувият бошад. Аз ҳамин лиҳоз шояд дӯсто баъзан дар ин масир хато фаҳманд, аммо ки имрӯз ба ҳамин мақсад буд, ки суҳбати мо шумо, ки шумо ташаккурӣ мекунем, ки аз шумо вақт хеле ҷудо кардед. Яъне ман дуруст дарк кардам, ки ояндаи Тоҷикистон на ин шакле, ки сохторе, ки вуҷуд дорад, меравад. Албатта, ояндаи Тоҷикистон мо миллият, ҳувияти ҳар як инсон, ки аз худ дорем, аммо болои ин боз аз ҳама бузургтараш гӯем, ки тоҷикистонӣ будан ва ҳимоя ва ободӣ, яъне сохтани сарзамин хоҳем бо дасти якдигар. Яъне гирифта аз дасти якдигар хоҳем ин ватанро сохт ва мо мардуми Қарлуқ ҳамавақт дар тамоми сиёсати солими Тоҷикистон, сиёсати солими шумо хоҳем дар паҳлӯи шумо буд ва дастгирӣ кард. Хеле хуб, ташаккур ва ман аз суҳбати хуб истифода бурда ба шумо мерасонам ва дигар тамошобинон, бародарои Қарлуқ ва дигар касоне ки мешунаванд, барои исботи ин кор, ки як ҳаракати сиёсӣ мехоҳад, ки дар Тоҷикистон як озодӣ бошад ва ин дар як сатҳи, хусусан ҳамин маҳалгароӣ имрӯз аст, ки на фақат байни миллат, ҳатто дар худи ҳамин тоҷикҳо маҳалгароӣ, ки имрӯз дида мешавад ба минтақаҳо, дигар маҳалбозию қавмпарастӣ, дар ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар оиннома дарҷ гардидааст: ҳар нафаре, ки ба маҳалгароӣ майл дорад, рав дорад, аз ҳаракат ҷудо хориҷ карда мешавад, нигоҳ накарда ба ӯ чӣ қадар дар ҳаракат хизмат карда, чӣ гуна савод дорад, чӣ кор карда метавонад, ягон таҷриба дорад, ягон олим аст ва ягон дастовардҳои нигоҳ накарда аз ҳаракат хориҷ мешавад. Ва мо дар намунаи худ ба мардум пешкаш мекунем, ки ба ҳамин шакл метавонанд, ки як ҳаракатро пеш бурд ва ин корро дар кишвар ҷорӣ кард. Яъне ки ба шумо набояд ба як чашми қарлуқ ё ки зодаи кадом минтақа ё ки чӣ гуна бошад, бояд ки барои ба шумо ҳамчун як нафаре, ки чӣ савод дорад, лаёқат дорад, имконият, хоҳиш дорад, ба ҳамон нигоҳ карда, мутобиқи кору дар хостову ё ки имконият, ки шумо доред, бояд масъулияти бурда шавад. Ва ҳамин кор бояд ки дар кишвар бошад ва ин як кори мушкил аст, ки аз байн бурдани маҳалгароӣ, масъалаое ки пеш меояд, миллатгароӣ. Мо комилан зидди миллатгароӣ ҳастем, зидди маҳалгароӣ ҳастем ва худо хоҳад, дар оянда, вақте ин сохторе, ки имрӯз аст, тамоман иваз карда мешавад, чун гуна аз сохтори президентӣ ба сохтори парлумонӣ мешавад, дар ҳама ҷо интихоб шавад, то ин ки худи мардуми минтақа, маҳалла роҳбари худро интихоб кунад. Ва одамои мисли шумо, дигар касое, ки фаъоло ҳастанд дар ҷамъият, бигзор барномаи чанд назари худша оиди пешбурди ҳамон минтақаи ҷамоат, маҳалла иброз гузоранд ва мардум аз байни шумо, мо, дигаро беҳтаринша барои худ интихоб кунад. Мақсади мо ҳамин. Охирон саволи ман кӯтоҳ аст ва кӯтоҳ мехоҳам аз шумо ҷавоби ина дошта бошед. Номҳои сарзаминҳое, ки зиндагӣ мекардем, мо зиндагӣ мекардем, имрӯз бо гуногун номҳои сари мо монда шуд. Ин номҳо ба асли худ бармегардад ё ин ки боз тағйир меёбад бо дигар чизо ё алон мемонад? Бале, дуруст. Мо шумо айни ҳол дар Аврупо зиндагӣ бубинем, ки дар як кишвар, дар як шаҳр, дар як минтақа рӯзи истироҳатӣ аст, ид аст, дар ҷои дигар кор аст, ё ки дар як ҷои дигар метавонанд, ки аз пеши худ, яъне то ин қадар салоҳият доранд, ки як чизи нави ҷорӣ кунанд. Ҳатто барои мисол, дар Олмон ҳатто ҳамин худи маориф дар як замин, дар як минтақа ба дигар шакл фаромонда шудааст, дар дигар ҷои дигар ҳамон чизе, ки шумо гуфтед, ки мо ҳам тарафдори ҳамин ҳастем. Бисёр мо норозӣ ҳастем аз он номҳое, ки нави ки дар он дорад, ба ҷои номҳои замоне, ки болшевикҳо омада буданд, коммунистҳо, ки номҳои гузаштаи таърихии моро ба номи худашон, ба номи ишғолгарону дигар номҳои шаҳрвандои худашон гузошта, ки буданд, намедонем кадом ҳарбӣ, намедонем кадом космонавт, кадом шоир, миллатҳои худашон дар он ҷорӣ кард. Як замони ишғолгарон омаданд дар Тоҷикистон, кишвари моро ишғол карданд, давлатдории моро аз байн бурданд, чӣ гуна ки шумо гуфтед, ва дар он ҷо сохти худшонро ҷорӣ карданд ва номгузорӣ, чӣ ноҳия, чӣ шаҳр, чӣ корхона, чӣ минтақаро ба хосту талаби ҳамон вақти худшон ва баъди аз байн рафтани ин сохтор, сохтори шӯравӣ.